ханда болои ханда, лаҳзаҳои ногувор, лаҳзаҳои беҳтарин, мазҳакаи нотакрор, ин ҳама дар алдараш шоу. бошида ҳансин корот хита ба хита ёхи ҳами беҳтарин касба худо интихоб кардӣ. ин мо ҳама касб интихоб кардем, милиса хаяка дар хизмати халқем, хаяка шугр мегем, ҳамишта оне ки кори худо ба хита духтур. мо бовар ки касби ту ҳаловат мебарам. вақти духтур ҳами я кор мекунӣ пул омадаист. ина мошинакои нав гирифтем омадем акиҷа кам. беҳтарин қанта бизан. меша ҳамаш қанта бизан. ин ака мошини туро нигоҳ, мошини маро нигоҳ. ка шугр ҳамишта. шугр ҳамишта. ҳама шугр ака пиёда нестему, некем ҳами чиқаре ки касбу кори худ даромад дора, касб мо хеле нест. касби мо ака ҳами доим дар дили ҷангу ҷанҷол хамали сари худат медонем. Не шавхо не рӯз казармини положению ин ҳами кашу каш ҳар рӯзе кор мекунам. бахайти духтур ёх я доруа я таблетка я укола я чимо мукохумам кормон пеш кормон кушода шавад. ҳам пеш кормон ранги бастагӣ борем айда пастани. ҳам пеш кор бастагӣ ҳами ин бо сарио развода мегзаронем. мебурам ҳам мерам фақат бепул, ис мерем бепул, ис мерем фақат расход дорем, даромад нест. чӣ накавида иҷота? мардакҷон тамошо омадам, хона дазиқ шудам. хона наздик ба ҳаме дишидам дисма задам намебини дисма қариб бузам чилиги ва калта кунам. хаяк мардакҷон зиқ шудам хонада. чикали яке зиқ шиди? чикали либос пушияи либос шияи либос? ха мардакҷон дига такло намешавад. дига такло намешавад? хонам ха мегум ҳамуд ҳама айсара нигоҳ мекунам ҷанг кардестан чӣ кори кестанам ё зану шуан не ранге ки ё зану шу нестам. ду нафара барои чизе гапошон гирифтага ҷанг кардестан. ака мо одамои рӯзбадор хеле чизоро ки дидем бояд барем халос кунем. ака ман барам ҳамаро халос бес олбе тамошо кунем ки чӣ гап меша охи. охи мо одамои милиса одамои рӯзбадор бояд хеле воқеаро бояд барем ҳам сари воқеада воқеа нашида бояд мо тинҷ кунем. охи чӣ иҷода ман нигоҳ карда местем ки чӣ воқеа меша гуфта бестем. камтарак сабр ҳозир бинем ки чӣ гап мешавад давом шавад. бахшиш хамарда ман намебахшимаш дига фаҳмидӣ? ту чӣ хеле одами те намонди ки ман барам ҳамуро халос кунам. оне мардагу духтара зад ona бина духтар ҳушиш рафте челес пелес ба фикрим шикар немонди мерафтам халос мекардам. дӯстам охи ҳами ту мегӣ ман пул надорум ана пул соз шароайти касали шаймо алдараш шоу.